Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардорои азиз, апа модаро. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба канали хумон, ба канали Авиакассаи Толибов. Бардорои азиз, имрӯз 17 декабри соли 2025 ина имрӯз боз эфир сар додем ки аз нархи навои авиабилетҳо шуморо бохабар кунем. Нафаре ки бори аввал медурам меҳмон ҳастанд, бардоро мо Авиакасса дорем, ба тамоми ҷойҳо билет ҳастай, билетҳои электронӣ мешавад. Соатҳои коримона гап мезанем аз соати 7 сар то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. Дар ҳамин вақт шумо метавонед занг занен, билет харидорӣ кунен. Мақсад чӣ саволе ки дорен, ҳамин вобаста ба билет бошад, бо хубтар мешавад, мо ба шумо ҷавоб мегардонем. Зангода агар ки ҷавоб надодем, галасовой кунен ё ки смс нависен, ҳатман мо дар саволи шумо ҷавоб мегардонем. Бардорои азиз, марҳамат кунен, дуроен касе ки ҳозир дар эфир иштирок мекунад, дар ҳамин комментарияи эфир саволотона нависен. Нархи навои билета мақсад аз куҷо ба куҷо дар корай, кадом числода дар корай, мо дар ҳамин промои эфир мебинем, баъд саволи шумода ҷавоб мегардонем. Нархи навои билета. Марҳамат кунем, бардорои азиз. Билетҳо, нархи навои билет чӣ хел шидеса? Бардорои азиз, нархи наво рафтан, яъне ки ай шаҳрҳои Россия ба тарафҳои Тоҷикистон рафтан, нархи навои билет қимат аст. Бардоро пеш ай соли нав ки аст, ба ҳамин хотир қиматаи нархи наво. Нархи навои билетҳои омадан бошад арзон ай. Бардоро ҳозир ҳам арзон ай. То аввалои январа касе ки ай душанбе Москва мебиёд ё ки ай дигар шаҳрҳои Россия омадани ай, нархи навои билет омадан арзон аст. марҳамат кунем, бардорои азиз, хеле буда эфир набудем, эфир набаромада будем, имрӯз вақт ёфтем, эфир кардем, шумо хати суҳбат мекунем. Баъд ҳамин промои эфир нархи навои билета шумода гап мезанем. Бардорҷоно, хоҳиш мекунам нафарое ки эфир медироен, ҳамин эфира дастгирӣ кунем. Бардоро як таги лайка бимонен ва саволотонам нависан гирен. 1 соат мо эфир мекунем. 1 соат дар эфир мешем. Касе ки чӣ саволе ки менависад, саволошонда кӯшиш мекунем ҷавоб гардонем то чӯини мефаҳмидагимон, то ҷои медонистагимон. Бардорои азиз, марҳамат кунед. Нархи навои билет Авиакасса аст, Авиакассаи Толибов. То соати 8 эфир мекунем. Бардорои азиз, 1 соат дар эфир мешем. Марҳамат кунед. касе ки ай душанбе агар ки омаданӣ бошад, ҳозир билетҳои арзона шумода гап мезанем. Бардоро 12500 рубл. ай душанбе Москва касе ки мебиёд то аввалои январа, метавонед ҳамин нархи арзонқатӣ бигирен то якумоша, дуюмоша хел. баъд числои болотараш бо моҳи январ қимат мешавад билет. ай душанбе омадана дар назар дорем, бардорои азиз. хуб, Кулоб Москва. Касе ки ай Кулоб тарафҳои Домодедов агар интерес набошад, бардоро 10500 рубл то 25 декабра. ай ҳами пага ай 20 сар када, хулас то 25 билет ай ҳам арзон 10500, баъди вай 11500 мешавад то 31 декабр, то ҳами аввалои моҳи январа. бо далишиш камтар қиматтар шидан мегирад. баъд билетҳои бохтарам арзон ай. Бардоро бохтар, Шереметова, и билетҳорам арзон ай.
бардорои азиз, касе ки дар эфирай дастгирӣ кинен эфири моро якдонагӣ лайкорам бумонен. Марамак ин саволотона нависан гирин 1 соат дар прямой эфир мешин. Авиакасай Толибов бардоро ма билетҳои шуморо худам оформ мекунам, худам менависам. Баъд дилипар мақсад метонем билет харидор кунем. Ина мо дар эфирем. Саволо бошад нависан гирем, мо ҷавоб мегардонем дар саволои шумо. хуш омадед нафаре ки тамошо дорен. раҳмат мегем барои нафаре ки лайкам мондесин. дастгирии эфир мешавад. билетҳои рафтанам бардоро метавонем пурсем. касе ки ай Москва душанбе рафтан як клуб ё дигар ҷо. баъд билетҳои каседа ки поезд дар курай фақат дохили шаҳрҳои Россия ҳаст. бардоро билети автобусам ҳаст. ана аз самолёт боша ба любой ҷо ҳаст. ба любой минтақаи рӯи дунё метавонем билет шуморо бигирем. электронӣ билет мешавад бардорои азиз. хулас ина маромад кунем. нафарои ки ҳоз дар эфир иштирок карда наметавонем бардоро номеро дар рӯи экран ҳастай. ҳамин номеро дар ватсапай. то соати 11 шава метавонем занг бизанем. савол тиен мақсад билет харидорӣ кунем. баъд ҳар рӯз кор мекунем бардоро без выходной. 7 дар 1 7 дар 0 7 дар 0 мешавад. кор мекунем мақсад шанбе бозорам. мода ҳар рӯз корай бардоро. баъзе бардоро мепурсиданд ки билет моҳи кай арзон мешавад. хулас моҳи январ ки даромад бардоро билет арзон мешавад. ай Москва рафтан январ баъд феврал ососан числош рафтан гирад бо арзонтар мешавад. нархи навои билет як баробар арзон намешавад, лекин арзонтар мешавад. ягон 5-10 ҳазор уже ҳамхе хамидан мегирад дар моҳи январ. моҳи 2000 моҳи нав медурад, соли нав медурад 2026 сол бардоро. ай моҳи январ уже арзонтар мешавад билетҳои рафтан. аллакай эфир монад 10 минут шидай бардоро. навистан гирен саволо бошад касе ки медирояд моро тамошо дора ҳозир. саволотона маромад навистан гирен бародарҷоно.
дар промои эфир мо ҷавоб мегардонем. касе ки ҳозир менависад ҳозир ҷавобша мегирад дар промои эфир. ина маромад кунед. хушомадед нафарое ки нав дохили эфир шидем. бародарои азиз, авиакасаи Толибов маромад кунед. авиабилет ба тамоми рӯи дунё ҳастад бародаро. Европа, хулас любой ҷо ҳастад. Средняя Азия, дигару ҳама ҷош билет меёбем. тон кортона буд мекунем. номерои WhatsApp дар рӯи экрана муроҷиат кунем. салом алейкум додарҷон. январда Москва билет қимат мешавад мегӯянд рост аст? баъди соли нав Тоҷикистон ба Москваро. бале ва алейкум салом. то 31 декабр мақсад билети арзонтар меёбем. душанбе Москва 12500 рубл 12800 амхе меёбем. баъди
январ соли 2026 нарх навои билет ами 1 январ аллакай 15500 мешавад. 15500 амихе бо нарх қиматтар мешавад. то 31 хулас 12500 12800 метавонем гирем бародарои азиз. баъди хай моҳи январ ки даромад хулас бо нарх наво камтар қимат мешавад. 3000 4000 амирам то 5 январ. бо баъди 5 январ 6 ози як дақиқа мо мебинем. ай 6 январ усу бо 17000 мешавад. баъд ай 11 январ ай 20000 боло мешавад. нархи навои душанбе Москва омадан. агар расчётатон бошад рафтанӣ то ами 5 январа касе ки баъди соли нав бигзаронем баъд биёем агар ният дошта бошам хебага пожалуйста то 5 метавонад 15500 бигира биёяд 1 январ. ай ҳама ҷошам хеле кулобам қимат мешавад. душанбе қимат мешавад. бохтар хуҷанд ами 4 шаҳре ки ҳаст мақсад ай ҳама ҷош қимат мешавад. бародарон саломат бошем бародар. билети ай Москва рафтан ҳозир қиматае бародарон. беҳад қиматае. касе ки ай Москва душанбе меравад 34 600 33000 33500 ҳам хеле ҳозир то 23 декабр ай паго саркардагӣ масалан нархи навои рафтан қиматае бардор. бо болотараш бо нархи наво бо қимат мешавад. ай 24 усу бо 35000 мешавад. 26 да баъд 39500 то 40000 меравад. ана январ да бошад баъд камтар бо билет арзон мешавад. ай Москва душанбе рафтан. нафарое ки нав дуромадесин хушомадем меҳмон бошен. авиакасса ҳастае бародаро. ба тамоми рӯи дунё билет дорем. электронни билет ҳастае. баъди липур метавонем муроҷиат кинем. номеро дар рӯи экранае. нархҳои дастрасае бародаро. хай нархҳоро як худтон санҷида бинем интересоват кинем. авиакассаҳо бисёрае бародаро. хай шумо нархҳоро сравниват кинем. истифода барем. бародарои азиз эфирмона 20 минут мешавад. 1 соат эфир мекунем. ягон 40 минути дига эфир мекунем. саволотон бошад оиди билет, оиди багаж, дигару дигар ҳамин чизо марамат пурсен. ай таҷрибаи медонистагимон шумода гап мезанем то ки ҷойра ки медонем то чизеро ки мефаҳмем хулас марамат кунем. Alhamdulillah.
бародари азиз, ҳаволотон бошад. бисёр модароро тамошо мекунанд, шуморо метавонед нависен саволотона оиди нархнавои билет мебинем. чизе ки нофаҳмӣ бошад марҳамат нависем. Алҳамдулиллаҳ. Бародаро дастгириам фаромӯш намекунем. Касе ки медурояд як лайк монем, эфирам дастгирӣ кардан гирем. ба хотири дастгирӣ канал шавад бародаро. мо як эфир мекунем ки мақсад мардум бинад ки мо ҳамиҷа ҳастем, мақсад мо кор кардестем бародаро. ака ҳар рӯз мо видео када вақтам намешад, ҳар рӯз видео кунем, монтаж кунем, партоем, эфир кадан мегирем. мақсад авиакаса онлайнай бародаро. онлайн яъне ки ҳами ватсапмон кор мекунад постоянно. мақсад эфирам ки накардем, мақсад мо кор кардестем бародаро. аммо дар байн як эфир мекунем ки бародаро бинанд ки мо мақсад ҳамиҷаем. мисол барои бо обратный связь меган ку, мақсад шумо хай суҳбат кунем, бо шумо моро бишиносен, бибинем кием, чием, чӣ хел кор мекунем. мақсад ба ҳамин хотир мо эфир мекунем ки бародари азиз саволотон набошад, савол тиен, мақсад дар прямой эфир шумода ҷавоб гардонем бародаро. фақат оиди билет шавад, барои чӣ ки ҷа авиакасае ку бародаро, оиди нарх наво шавад. оиди ягон хабарои нав ки шавад, мо шумода хабарша мерасонем. рейсҳои ба наздикӣ рейсҳои минерални вода душанбе ёки душанбе минвод авиакомпания Somon Air рейсҳои хушро сар дод бародаро. пеш набуд. пеш фақат уралский авиакомпания мепариди, российский авиакомпания. Somon Air ҳам рейсҳои хушро сар дод. масад касе ки ай минвод сафар дорад ё ай душанбе минвод, хулас рейси Somon Air ҳам ҳаста, шумо метавонед ки билет бигиред аз Somon Air. Somon Air хубӣ дорад, бартарият дорад бародаро. кӯдакҳои то 2 солара бе сумай мақсад билет. касе ки кӯдак мебарад, хатиш мебиёрад, то 2 сола бе сумай, ай 2 сола то 11 солара 50% бародаро Somon Air. российский авиакомпания бошад, ай 70% сар мешавад. ҳар хел мегирад российский авиакомпания, ай 2 сола то 11 солара ай 70 сар мешавад. 70 мегирад, баъзе ҳолат 75, 80, баъзе рейсҳояш то 95% мегирад.
баъд российски авиакомпаниё бардоро то 2 сола кӯдакам билета сум мегирад бардоро мақсаду 1 солаи 6 моҳаи 2 моҳаи российскиё мегиранд. Любой российский авиакомпания ай кӯдакои шумо билет суми билет мегирад. хуб бародарои азиз, эфир монда як 35-30 минути дига монда мо давоми эфирем. Марамат саволора нависан гирем. нафаре ки баъди эфир тамошо мекунен, яке видеои моро мебинем бардоро, хай видеоро тамошо кунем, нарх навои билета гуфта гузаштагем ва агар ки билет лозим шавад, ина марамат номерои WhatsApp дар рӯи экран, охираш 5497. нарх навора пирсен маъқул бошад, марамат метавонен гирин. Бо дили пур. Ба дили пур бардоро, на марамат кунем. Алхамдулиллах. خب ساعت 7:30 شد برداری عزیز. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کاجو خوبی تنجی سلامتی خوبه کارات خوبه زندگی خوبه 23 فوریه نواسبیر دوشنبه چنده قبله؟ خب 23 فеврал Новосибирск душанбе пурсидани бародар. خب боз мебинем 23 феврал. خب бародаро касе ки ёзи эфира тамошо кардисай 23 феврал Новосибирск душанбе бе багаж 10900 рубл нархи билет бе багаж вариант. багаждор ки гиред агар 4800 хуш мешавад бародаро. агар ки 23 кило багаж гиред бе багаж 10 кило ручной мешавад 10900 рублей. Новосибирск душанбе 27 феврал бародаро. единственный як шаҳр бародаро ай Новосибирск душанбе хуҷанд шумо рейсҳои S7 метавонен ки бе багаж билет бигирен, арзонтар вариант меша бародаро. баъд Сомонайрам рейс дорад Новосибирск душанбе ё душанбе Новосибирск. Сомонайрда бе багаж шумо масалан наметавонед, надорад тарифҳои бе багаж надорад, багаждор мешавад ҳамаш Сомонайр. خلاص ҳамин хел бародарои азиз. бародармон дар WhatsApp навистеста. Акаҷу ва багажу бе багаж. Багаж серама ман мегирам ака. Самолёти эсерая 23 феврал Новосибирск душанбе. хоб багаждорш гуфтем 4800 хуш мешавад.
خب همه رحمت کنیم. خب در 25 минути دیگه برداری عزیز افیر میکنیم. مرحمت کنید سوالاتون رو نشتن میریم. бардорро дастгирӣ мекунем. касе ки эфир медорад хоҳиш мекунем як дуна лайкам бимоне. баъд нархи навои билет касе ки дар кора киҷо ба киҷо буданша нависен, оз мо дар эфир мебинем. خب رحمتی کاران اکاجو خدا نگهبان سولوی نو پلا نصیب کنه ویلو کم بگیره نصیب کنه با دستی بیازی فلم میپردونه دایم یه خیخدت میگیری انشاءالله تو سیما چیزler اخلاقان بودینجی امانی رب که اکاجو قرار کاره که از دایفیر تماشا دور میکن. саломат бошен ака. эфир тамошо кардиса бошен. саломат бошен. як 20 минут 20-25 минут бардоро эфир да мешем ҳозир. саволотон бошад нависан гирен. дар ютубам метавонед нависен ё дар ватсап нависен ё ки занг занен. ҳозир как раз дар вақти прямой эфир мақсад ҷавоб метиҳем бардоро. дар прямой эфир саволои шуморо ҷавоб мегардонем. то 8 гуфтем эфир мекунем. баъди эфир касе ки паспорт равон кардагиай билетҳои шуморо бардоро нависан мегирем. очередь хати рӯй мекунем. оформ кардан мегирем.
бардоро саволо бошад нависен, як 15 минути дига эфирда мешам, баъд ҷамъбастӣ мекунем. Авиакасса ҳастай, ба тамоми ҷо билет ҳаст бардоро. Онлайн авиакасса, WhatsApp қатӣ билетҳои шуморо нафорид мекунем. Я маромад кунем. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Салом акай Толиб, декабр 25 чанд рубл. Алейкум салом бародар. Ай киҷо ба киҷо буданша нагуфтем.
аз Домодедов ба клуб. хоб 25 декабр. оз 1 дақиқа мебинем. хоб 25 25 Домодедов клуб 39 500 24 бошад 35 400 Домодедов клуб декабр. 26 37 300 бародарои азиз, як 5 минути дига дар эфир мешем. баъд тамом.
نه. бародари азиз, дар биҷа эфира ҷамъбаст мекунем. 1 соат дар эфир будем. Касе ки савол дод, саволошонро ҷавоб гардонем. Нафаре ки билет гирифтанянд, ҳозир мо эфира ҷамъбаст мекунем. Бародаро дар ми WhatsApp занг занед, суратҳои паспортатонро рӯй кунед. ман худам билетҳои шуморо нависта ба очират рӯй мекунам, якта якта оформ кардам. боқӣ ҳар ки ҷое ки бошед, худованд нигаҳбонтон. То эфирҳои оянда насиб кардагӣ бошад, бо эфир мекунем. саломат бошед.